ассалому алайкум мухлисони футболи тоҷик. имрӯз дастаи истиқлоли мо бо дастаи Ал-Дуҳайли Қатар бозӣ мекунад. биёед ҳама каса дастаи истиқлолро дастгирӣ мекунем. мо ба шумо боварӣ дорем шербачаҳои тоҷик. ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад, мехоҳед аз границаи Қазоқистон гузаред? марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. суроғаи мо метро Водни стадион. Бача ҳайкал гишти. Сиёнка дорӣ. Салому алайкум дӯстони азиз, ногуфта намонад имрӯз яке аз футболҳои беҳтарин мешава. Дастаи Истиқлоли Тоҷикистон ва Ал-Дуҳайли Қатар бозӣ дора. Бисёр бозӣ ҷолиб мегзара. ҳама каса мона ҷамъ шудем, насиб боша ба футбол мерем. биёе ҳама каса дастаи Истиқлола дастгирӣ мекунем. Истиқлол ба пеш. جنگلش بود که خیلی کاکل داره نفورید اون نکره نکوره او تمام که چیو نیرو ما وایرون که